мусаллам аст ки асоси ҷомеаи солимро оилаи солим ва насли солим ташкил медиҳад. зеро калиди ҳама гуна дастоварду пешравии ҷомеа оилаҳои солиму устувор ба шумор мераванд. қаҳрамони барномаамон Мансур Сабуровро ҳамагон ба хубӣ мешиносанд. албатта ин маъруфияту маҳбубиятро ӯ дар комёбиҳои оламшумули хеш дар ҷодаи варзиш ба даст овардааст ва дар ҳама ин муваффақияту пирӯзмандиҳо қабл аз ҳама дастгириҳои беандозаи моддари меҳрубону ғамхӯрашро дар мадди аввал мегузорад. зеро дар ҳама ҳолат дар паҳлӯяш буду дар нокомиву бебарориҳо таскинбахш ва дар пирӯзиву зафармандиҳои нав қувваташ медод. хушҳол аз он аст ки ҳисси ватанхоҳиву хештаншиносиро дар қалб ба василаи варзиш бедор кардаву дар арсаи ҷаҳонӣ эътибори давлатро баланд бардоштааст. бисёр чолок буд, медавид, мепарид, баъд мо мамрӯи падараш маслиҳат кардим ки ба варзиш дем. Мансурҷон 5 сола буд, мо вайро аз дашташ гирифта ба варзиш додем. Якду мо Мансурҷон бисёр нолиш мекард, барои вай варзиш вазбин буд. баъди вай ки ба мусобиқо баромад кард, дид ки ҷои аввал гирифт, бисёр завқманд шуд. баъди ҳамун 5-солагӣ машқа сар карду дар мусобиқҳои байналмилалӣ, дар мусобиқҳои ҷаҳонӣ, дар ҷумҳурии шаҳрӣ, дар ҳамаи мусобиқҳо иштирок мекард. аз ҳамун аввали варзиш ман бо ҳамроҳии Мансурҷон дар ҳамаи намудҳои варзиш мерафтам. аз ҳамун аввале ки Мансурҷон машқ мекунад, ҳам аз тарафи молиявӣ, ҳам аз тарафи рӯҳӣ ману падараш бисёр дастгирӣ кардем, барое ки Мансурҷон ба машқ бисёр завқ дошт. ҳозир тамоми давлатҳое ки Мансурҷон мерад, Мансурҷонро мешиносанд. мусобиқаи аввалинаш ки Мансур аввалин бор баромада ҷои аввалро гирифт, ин рӯз ба мо ҳам модарам, ҳам худам ва Мансурҷон рӯзи фаромӯшнашаванда мебошад. то ҷое ки мо огаҳӣ дорем, тӯли 6 сол аст ки дар намуди ҷиу-ҷитсу машқу тамрин мекунед ва дар муддати 6 сол ба дастовардҳои бисёр назаррас ноил гардидем, чӣ дар дохили ҷумҳурӣ, чӣ берун аз марзи ватан, чӣ дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта. ва имрӯз мо тасмим гирифтем то атрофи ана ҳамин дастовардҳои шумо, атрофи ана ҳамин шоҳкориҳое ки шумо дар муддати 6 сол нишон додед, мехоҳем ки суҳбат кунем. хуб, сараввал мехостем ки атрофи ана ҳамин интихоб намудани ҷиу-ҷитсу чӣ боис гардид, киҳо ба шумо маслиҳат доданд? ман аз хурдӣ варзишро дӯст медорам, модари ман ҳам варзишро дӯст медорад ва ин намуди варзишро барои ман модарам маслиҳат дод. билохира модарам маро ба толори ҷиу-ҷитсу бурд ва Алиҷон Давлатов устоди ман маро қабул кард ва рӯзҳои аввал ба ман мушкил набуд, чунки ман дар варзиш шавқ доштам. Мансур, муддати чанд моҳ машқу тамрин намудед ва ба мусобиқаҳо роҳ ёфтед? муддати 3 моҳ машқу тамрин кардам ва аввалин бор дар мусобиқаи кушоди шаҳр иштирок кардам ва дар он ҷо сазори ҷои аввал гаштам ва ман хеле хурсанд шудам. баъд аз ин мусобиқаи кушоди шаҳр ман ба толор рафтам ва боз сахттар тамрин кардам ва баъд аз 4 моҳи мусобиқаи кушоди шаҳри Душанбе мусобиқаи ҷумҳуравӣ баргузор гардид ва ман дар он ҷорам сазовори ҷои аввал гаштам. воқеан истиқлолият ба мо имкон додааст ки ҳамчун кишвари мустақил дар ин ё он бозиҳои бонуфуз бо парчаму суруди миллӣ баромад кунем. илова бар ин, бо шарофати истиқлолият ба соҳаи варзиш тағйироти куллӣ ворид гардид. албатта инҷо сухан дар бобати ташкил намудани навъҳои гуногуни варзиш меравад ки варзишгарони тоҷик дар муддати кӯтоҳ бо комёбиҳои оламшумули хеш эътибору нуфузи давлатро баланд бардоштаанд. Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсу дар соли 2012 ташкил ёфт ва айни замон зиёда аз 150 давлати дунё ин нави
гӯштинро эътироф карданд. аз ин лиҳоз аз рӯи ҷиу-ҷитсу ҳамасола мусобиқаҳои ҷаҳониву осиёӣ ва байналмилалӣ гузаронида мешавад ва дар Тоҷикистон ҳудуди 2500 нафар усули муҳорибаи ҷиу-ҷитсуро меомӯзанд. ҷиу-ҷитсу як навъи омехта аст, ки дорои ҷузъҳои гӯштин мебошад ва яке аз дастпарвари муваффақи Федератсияи навтаъсис Мансур Сабуров аст. дар аввал он аз ин намуди риштаи варзиши ҷиу-ҷитсу бохабар набуд, чунки намуди риштаи варзиши ҷиу-ҷитсу ин усулҳои хоси худро дорад, яъне философияи худро дорад, ки дар инҷо усулҳои тактикаю ҳаракатҳои партерии худро дорад. ва дар рӯзҳои аввал ба Сабуров Мансур вақти хурдсол буд, хеле мушкилиҳо буд, ки ҳамин усулҳоро аз худ кунад. Масалан, тобхӯриҳо дар ҳолатҳои хобида, усулҳои гардон дар ҳолатҳои хобида, усулҳои партовҳо дар ҳолатҳои хобида. Он Сабуров Мансур ҳар рӯз кӯшиш мекард, ки ман ҳамин усулҳоро аз худ кунаму тезтар ҳамин чиз ба ман тезтар аз худ шавад. ва он кас дар баробар ин зеҳни хубам дошт. чуноне маълум шуд, Мансур машқу тамринҳои гӯштини бразилиро таҳти роҳбарии мураббии ҷавон Алиҷон Давлатов омӯхтааст. Аслан ин риштаи варзиш маҳз бо заҳмати Алиҷон Давлатов дар Тоҷикистон доман паҳн намуд ва дар муддати кӯтоҳ мақбули кӯдакону наврасон гардид. Чун Мансур дар интихоби ин намуди бразилӣ хоҳиши зиёду иродаи қавӣ дошт, ба мақсадаш расид. Албатта ин чемпионати ҷаҳон дар аморати муттаҳидаи араб меравад, ки барои аввалин бор дар таърихи Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсуи ҷумҳурӣ ба вуқӯъ пайваст. ҳамин тавр бо дастгирии беандозаи устодаш Алиҷон Давлатов соли 2017 ба сабқати ҷаҳонӣ сафарбар шуд. дар маҷмӯъ мунтахаби кишвар соҳиби 3 медали тилло, 3 медали нуқра ва 3 ҷоизаи биринҷӣ гардид, ки ин тӯҳфаи арзандаи дастпарварони Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсу ба соли ҷавонон маҳсуб ёфт. ва ин наврасон ба хубӣ дарк карданд, ки дар натиҷаи пайваста гузарондани ҳамӯшҳои дастаҷамъӣ ва эҳсос намудани масъулияти касбӣ метавон барои фатҳи қуллаҳои нав ба нави варзиш замина гузошт ва асос он аст, ки эътибори давлат дар назди дигар миллатҳои гуногунзабон баланд бардошта шуд. бениҳоят хуб ва ана ҳамин мусобиқаҳое ки шумо баромад кардед, фикр мекунам ба худ аллакай як каме ҳам бошад як таҷрибае гирифтед ва мехостем дар бобати ана ҳамун мусобиқаҳое ки байналмилалӣ буданд, берун аз марзи ватан сафар намудед, кадом сол шумо ба ин мусобиқаҳо роҳ ёфтед, иштирок кардед ва чӣ гуна натиҷаҳоро нишон додед? бале, соли 2017 ман аввалин бор дар чемпионати ҷаҳон дар аморати муттаҳидаи араб шаҳри Абу-Даби иштирок кардам ва аввалин бор ман тарсу ҳарос доштам дар ин чемпионати ҷаҳон, чунки ин аввалин бор буд ки ман дар чемпионати ҷаҳон иштирок кардам аз намуди ҷиу-ҷитсу ва ман дар ин чемпионати ҷаҳон 3 рақиб доштам. Якум рақиби ман аз давлати аморати муттаҳидаи араб буд, ки ӯро ман бо усули буғӣ кардан мағлуб кардам. Дуюм рақиби ман аз давлати Қазоқистон буд, ки ӯро ман бо 3 хол мағлуб кардам ва дар қуввозмоҳии финалӣ рақиби ман аз давлати Британияи Кабир буд, ки ӯро бо ҳисоби 11-0 мағлуб кардам ва сазори ҷои аввал гаштам. хуб, мехостем бифаҳмем, ки аз ҳама рақиби арзандатар барои шумо кӣ буд? аз ҳама рақиби арзандатари ман ин рақибам аз Қазоқистон буд, ки ӯро ман бо 3 хол мағлуб кардам. Мансур, бори аввал дар ин гуна мусобиқа як сатҳаш баланд иштирок намудед. барои шумо чӣ гуна эҳсосот, яъне шуморо фаро гирифта буд? тарсу ҳарос дар шумо дида мешуд? хуб, атрофи ҳамин мехостем каме нақл мекардед. бале, ман тарсу ҳарос доштам ва вақте ки ба татами баромадам, тарсу ҳароси ман гум шуд. дар ин мусобиқа ҳадафу мақсади шумо чӣ буд? танҳо иштирок кардану таҷриба гирифтан, ё ки барои шумо муҳимтар аз ҳама ҷои аввалро гирифтан буд? иштирок дар ин мусобиқаи сатҳи баланд ин худаш як ифтихор аст ва ман
хурсандам ки ҳам сазовори ҷои аввал гаштам, ҳам таҷриба гирифтам. мансур вақте ки ҷои аввалро сазовор шудед, албатта ин ҳам бисёр як ҳадафи бузург аст, як шоҳкории баланд аст ки дар якум ана ҳамин мусобиқае ки берун аз Тоҷикистон шумо сафар кардед, ҷои аввалро гирифтед ва баъд аз ана ҳамин натиҷаи баланд нишон додан, дар назди худ боз кадом мақсадҳоро гузоштед? Машқу тамринро оё дучанд намудед? баъд аз ин мусобиқаи сатҳи баланд ман ба Тоҷикистон баргаштам ва машқу тамрин ман хубтар шуд ва ман боз мехостам ки дар дигар мусобиқаҳои сатҳи баланд иштирок кунам ва сазовори ҷои аввал гардам. иштирок дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта ба қаҳрамони барномамон пас аз чемпионати ҷаҳон хотима наёфта буд, зеро онҳоро боз сабқати байналмилалии шаҳри Алмаато мунтазир буд. ба ҳамин тарз дар рӯзи аввали мусобиқаи байналмилалӣ ба 7 варзишгари навраси тоҷик муяссар шуд то сазовори 7 медали тилло гарданд. 6 варзишгари дигари тоҷик лоиқи медали нуқра шуданд. мансур сабуров дар вазни 27 килограмм мақоми дуюмро ишғол намуд. чун вазнаш нарасид, лозимаш омад то дар мусобиқаи байналмилалӣ қувваашро дар 3 вазн зиёдтар бисанҷад. вақте ки Мансур бисёр машқ мекард, ман бо ҷӯраҳош бо варзишгарон машқ мекард. бисёри варзишгарон аз толори варзишӣ рафтанд. баъд ман Мансура фақат савол додам ки Мансур ҷон, а ин тараф ту дарсат бисёр, а ин тараф забони англисӣ мехонӣ, а ин тараф машқ, ту барои ту ин бисёр вазбин неми бо ту машқ мекунӣ ки барои ман Мансур ҷон гуфт ки не модарҷон, ман мехом ҳам машқ кардан, ҳам хондан мехом. ман барои вақте ки ман донам ки аз уҳдаи ягонташ набуромадосиям, баъд ягонтаи вая бас мекунам. ҳозир ман ҳам машқ каросиям, ҳам сахт хондосиям ва уҳдааш ҳама чиз баромадосиям. мансур, ҷиу-ҷитсу ба якчанд шоха ҷудо мешавад, яъне якчанд намуд дорад: ги, наги ва файтинг. шумо аз рӯи кадоми ин дар чемпионати ҷаҳон ҷои аввалро сазовор гаштед? дар ин чемпионати ҷаҳон аз намуди ги сазовори ҷои аввал гаштам, вале намуди наги барои ман осонтар мебошад. мансур, баъд аз баргаштан ба Тоҷикистон, боз албатта дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявию шаҳрӣ баромад кардед, ҳамин тавр? ва фикр мекунам ин ҳам боз як таҷрибаи зиёд шуд барои шумо ва мусобиқае ки боз дар ана ҳамин сол иштирок намудед берун аз Тоҷикистон, кадом мусобиқа буд? бале, ман баъд аз баргаштан ба Тоҷикистон дар мусобиқаҳои шаҳрии ҷумҳуриявӣ иштирок кардам, боз таҷрибаамро зиёд кардам ва ҳамон соли 2017 ба ҷумҳурии Қазоқистон шаҳри Алмата рафтам, дар мусобиқаи байналмилалӣ иштирок кардам ва сазовори ҷои дуюм гаштам. сабаб дар чӣ буд дар ин мусобиқа шумо мақоми дуюмро гирифтед? сабаб дар ин буд ки ҳарифони ман аз ман вазбинтар буданд. дар ин мусобиқа вазне ки ман мехостам баромад кардан набуд ва ман ба хулоса омадам ки аз худам вазни вазбин иштирок кунам ва ба ман хеле мушкил буд. рақибони шумо аз кадом давлат буданд ва чанд рақиби худро шикаст додед? рақибони ман аз давлати Қазоқистон буданд. ду рақиби авваламро ман мағлуб кардам ва дар даври финалӣ ман бохтам. фикр мекунам ки дар ин мусобиқа сазовори ҷои дуюм гаштан дар вазни аз худ зиёдтар баромад кардан, ин ҳам барои шумо як натиҷаи баланд аст. на ба ҳар кас муяссар мегардад ки мақоми дуюмро ба даст биёрад. ман рафтада нашудам барои он ки ҳар кас наметавонад аз худ вазни вазнин баромад кунад. ҳамин тавр Мансур Сабуров бори дуюм ҷиҳати ширкат дар чемпионати ҷаҳон ба шаҳри Абу-Даби сафар баргашт.
толҳо машқҳои дастуҷамъ доир мегардид, дар ҳамин машқҳои дастуҷамъ иштирок мекард, меомад иштирок мекард ва кӯшиш мекард ки ман ҳарифҳои худро мағлуб созам. Агар вақте ки мешид масалан ягон ҳариф ира мағлуб месозад, чанд фикр мекард, кӯшиш мекард бояд ман ҳамин ҳарифро мағлуб созам. Бештар дар баробари ин толҳо машқҳои дастуҷамъа кӯшиш зиёд мекард, кор мекард, қувозмоҳӣ зиёд мекард, хеле таҷрибааш баландтару мустаҳкамтар гардид. натиҷаи назараси дастпарварони Федератсияи Миллии ҷиу-ҷитсу то барои дарёфти ҷоизаи президентӣ ба ғолибону ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалӣ пешниҳод карданд. Ин тадбир бо мақсади ҳавасманд намудани ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ ва дар ин робита баланд бардоштани сатҳи иштирокии варзишгарони тоҷик роҳандозӣ шудааст. машқу тамринро зиёдтар кардам ва ман боз мақсад гузоштам ки дар дигар мусобиқаҳо сазораи ҷои аввал гардам ва соли 2018 ман боз чемпионати ҷаҳон баргузор шуд ва ман дар ин чемпионати ҷаҳон иштирок кардам ва сазораи ҷои аввал гаштам. Ман дар ин мусобиқа 4 рақиб доштам. 3 рақиби аввали ман аз давлати Қазоқистон буд ки ҳар се онҳоро ман мағлуб кардам ва дар даври финалӣ рақиб ман аз давлати Русия буд ки ӯро ҳам ман мағлуб кардам ва сазораи ҷои аввал гаштам ва ман хеле хурсанд шудам. Мансур, дар ин мусобиқа дар авази чанд килограмм баромад кардед ва рақибони худро бештар бо кадом усулҳо мағлуб намудед? Дар ин мусобиқа соли 2018 ман дар вазни 30 килограмм баромад кардам ва бештар рақибони худамро бо усули лад додани даст мағлуб кардам. Ҳар як варзишгар ба худ як усули дӯстдошта дорад, як усули маъмулӣ дорад ки бисёртар ана ҳамун усулро дар мусобиқаҳо истифода мекунад ва рақибони худро бо ана ҳамун як усул бисёр шикаст медиҳад. мехостем бифаҳмем ки усули дӯстдоштаи Мансур кадом усул аст? Усули дӯстдоштаи ман ин усули кимура мебошад ки бештар дар мусобиқаҳо ман ин усулро истифода мебарам. Мансур, албатта фикр мекунам ки ҳар гоҳе ки дар ин гуна мусобиқаҳо шумо баромад мекунед, мақсаду ҳадафи ҳар як варзишгар ин баланд бардоштани парчами миллӣ мебошад ва вақте ки парчами кишвари азизамонро дар ин гуна мусобиқаҳо баланд мебардоред, чӣ ҳиссиёт шуморо фаро мегирад? вақте ки ман парчамро баланд мебардорам, ман хеле хурсанд мешавам, чунки дар ин мусобиқаҳои сатҳи баланд аз тамоми давлатҳо иштирок мекунад ва варзишгар метавонад ки парчамашро баланд бардорад ва давлаташро муаррифӣ кунад. соли 2018 дар таърихи Федератсияи Миллии навтаъсиси ҷиу-ҷитсуи ҷумҳурии Тоҷикистон саҳифаи нав боз шуд, зеро бозиҳои 18-уми осиёӣ ки аз 18 август то 2 сентябри соли 2018 дар шаҳрҳои Ҷакарта ва Палембанги Индонезия баргузор гардид, намуди ҷиу-ҷитсу низ ба барномаи он шомил шуд. Мегуфта намунад ки дар соли 2018 аввалин бор дар Тоҷикистон аз рӯи ҷиу-ҷитсу бразилиягӣ мусобиқаи байналмилалӣ баргузор гардид. Сабқат бо ташаббуси Федератсияи Миллии ҷиу-ҷитсуи ҷумҳурӣ дар ҳамбастагӣ бо Федератсияи Осиёӣ доир гашт. Дар натиҷа Мансур дар вазнҳои мухталиф мақоми аввалро соҳиб шуд. Пас аз ин ишғол намудани мақомҳои ифтихорӣ, масъулин дарк карданд ки вай имкон дорад то дар мусобиқаҳои оянда низ хубтару беҳтар ҳунарнамоӣ кунад. мусобиқаи байналмилалӣ оид ба ҷиу-ҷитсу дар маҷмӯаи варзишии Кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Илова бар ин, бародари хурдиаш низ дар сабқати мазкур ширкат варзиду медали тиллоии мусобиқотро ба гардан овехт. ҳар як модар фахр мекунад ки фарзанди вай дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҷои аввал мегирад, дар хондан ҷои аввал мегирад, дар олимпиадаҳо иштирок мекунад
ман фахр мекунам ки писари ман дар ҳамаи ино иштирок мекунад. Ман вақте ки мактабаш мерам, мактабаш бам Мансурҷон дар ҷои аввал меистад. вақте ки ман дар машқҳои Мансурҷон мерам, дар мусобиқаи Мансурҷон мерам, Мансурҷон дар ҳамун ҷои аввал меистад. афсус ки ҳозир падари Мансурҷон дар ҳаёт нестанд ва ё орзу доштанд ки дар чемпионатҳои ҷаҳон худашон ҳамроҳӣ кунанд Мансурҷона, худашон Мансурҷона бинанд. соли 2019 барои қаҳрамони барномаамон соли бобарор буд. аслан дар он сол тарбиятгирандагони Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсу дар чемпионати ҷаҳон, осиё ва байналмилаливу гран-при ширкат варзиданд. аз ҷумла мусобиқаи гран-при Қазоқистон ба варзишгарони мо комёбиро пеш овард. ин дафъа ҳам Мансур ба қатори ҷоизадорон шомил шуда буд. қаблан дар чемпионати ҷаҳони Аморати Муттаҳидаи Араб дар соли 2019 бори севум ҳунарнамоӣ кард. Мансур, баъд аз бозгашт ба ватан ёру дӯсту рафиқо дар толори варзишӣ умуман дар хона шуморо чӣ гуна пазируфтанд? ҳар гоҳе ки ман дар мусобиқаҳо сазори ҷои аввал мегардам, ғолибияти худро ба модарам мебахшам. барои он ки маҳз модарам маро дастгирӣ мекунад ва танҳо модарам шароитҳои хуб ба ман муайё мекунад. баъд аз ин чемпионати ҷаҳон ман ба давлатам баргаштам ва боз тамрину машқро зиёд кардам ва боз дар мусобиқаҳои кушоди шаҳрӣ, ҷумҳуриявӣ иштирок кардам ва таҷрибаи худро баландтар кардам ва соли 2019 соли барои ман соли бобарор буд ки барои он ки ман дар 3 мусобиқаи байналмилалӣ иштирок кардам ва ҷойҳои намоён гирифтам. мусобиқаи аввалам дар соли 2019 ин мусобиқаи байналмилалӣ буд ки дар Амурати Муттаҳидаи Араб баргузор гардид ва дар он ҷо ман сазори ҷои аввал гаштам. 3 рақиб доштам. Якум рақиб ман аз давлати Амурати Муттаҳидаи Араб буд ки ӯро ман бо усули лад додани даст мағлуб кардам. Дуюм рақиб ман аз давлати Русия буд ки ӯро ман бо усули лад додани даст мағлуб кардам ва сеюм рақиб ман дар даври финалӣ аз давлати Қазоқистон буд ки ӯро ман бо усули кимура мағлуб кардам ва сазори ҷои аввал гаштам. чанд бор мешавад ки ба Амурати Муттаҳидаи Араб сафар мекунед ва дар ҳамин кишвар дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта ҷойҳои бисёр намоёнро мегиред. шудааст боре ки ҳамун рақибоне ки бо онҳо қуввозмоӣ карда бошед, бори дуюм бо онҳо рӯбарӯ шуда бошед? бале, рақибам аз давлати Амурати Муттаҳидаи Араб, ман бо ӯ рақибам 3 бор рӯбарӯ шудам. дар ҳамин 3 маротиба рӯбарӯ шудан чанд бор шумо дастболо шудед? ман 3 бор ин ҳарифамро мағлуб кардам ва ҳар гоҳе ки ӯ мехоҳад манро мағлуб карда, ӯ наметавонад, барои он ки ман хубтар тайёрӣ мебинам. ин рақиби шумо аз кадом ҷиҳат бештар пурқувват аст? аз ҷиҳати физикӣ, аз ҷиҳати техникӣ? бештар ӯ аз ҷиҳати техникӣ пурқувват буд, вале ман дар ҳамаи мусобиқаҳо ҳам аз ҷиҳати техникӣ, ҳам аз ҷиҳати физикӣ баромад мекунам. хуб, баъд аз ҳамин натиҷаи хуб нишон додан, баъд аз ҳамин рақобати бисёр ҳам ҷолиб, яъне билохира сазовори ҷои аввал гардид ва боз дар кадом мусобиқаҳо ҳунару истеъдоди худро нишон додед? боз дар кадом мусобиқаҳо парчами кишвари азизамонро баланд бардоштед? боз соли 2019 вақте ки ман аз чемпионати байналмилалӣ баргаштам, боз баъд аз 2 моҳ чемпионати ҷаҳон баргузор гардид ва ман дар ин чемпионати ҷаҳонам иштирок кардам ва сазори ҷои дуюм гаштам. хотиррасон мекунам ки ин мусобиқа боз дар Амурати Муттаҳидаи Араб гузашт.
خب منصور در این مسابقه سزاوار جای دوم گردیدید و چی سبب شد که نتوانستید مقام اول رو کسب کنید؟ در این مسابقه در وزن من بسیار ورزشگر بود و من 4 حریف خود را مغلوب کردم و در دور فینالی مغلوب شدم. از سبب که من در یک روز با 4 حریف اشتراک کردم من خیلی خسته شدم. چی قوه داشتم تمام شد. تا کجا باوری داشتید که در این مسابقه مقام دوم رو میگیرید؟ من این جای دوم را خیلی خوب قبول کردم برای آنکه ورزش برد دارد باخت دارد. بهترین ورزشگر این ورزشگر هست که هم برد هم باخت را قبول میکند. дар сабқати байналмилалӣ ҳар як варзишгар саъй мекард то бо истифода аз усулҳои маъмули ҷиу-ҷитсу имтиёзҳои лозимаро соҳиб гардаду ба ин васила узви дастаи мунтахаб шавад. зеро танҳо бо ин роҳ метавон дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ва осиёӣ ва ҷаҳонӣ иштирок кард. мусобиқаи навбатии байналмилалӣ ба яке аз дастпарвари муваффақи федератсия мансур сабуров низ омад кард. дар мусобиқаи мазкур рақибонаш бештар аз ҷумҳурии ҳамсоя ӯзбекистон буданд. вобаста ба ин мансур ҳарифонро яке паси дигар бо усулҳои лавдиҳӣ рӯ ба таслим овард. мақоми аввал дар чемпионати ҷаҳони абу-даби ба мансурҷон сабуров аз варзиши ҷиу-ҷитсу насиб шуд. мукофоти шоиста ҳам 12500 сомонӣ ва ҷоизаи президентӣ ба ин наврасе ки фардо ҳам қадамҳояш чунин устувор бошам. ташаккур бори дигар. дар шаҳри абу-даби ба ифтихори зафари ана ҳамин дуструяк парчами ватани маҳбуби мо дар миёни 28 кишвар парафшон шуд. аҳсану офарин. аз ҷониби кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ӯ ба гирифтани ҷоизаи президентӣ пешниҳод карда шуд ва инчунин боз стипендияи кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шуд. боз Сабуров Мансур ҳам тамринҳои худ зиёд кард ва аз ҷониби кумита сазовори ифтихорномаҳо ва ҷоизаи президентӣ сарфароз гардид. баъдан бо дар баробари сол то сол ҳам тамринҳои худро зиёд мекард. хуб баъд аз ҳамин мақоми дуюмро гирифтан оё дар назди худ мақсад гузоштед ки дар мусобиқаҳои минбаъда ҷои дуюм не балки ҷои аввалро касб мекунед? бале ман мақсад гузоштам ки боз машқу тамринро зиёд кунам. мақсад гузошта будам ки дар дигар мусобиқаҳо сазори ҷои аввал мегардам ва ман ба мақсадам расидам ва дар ҷумҳурии Қазоқистон сазори ҷои аввал гаштам. дар ин мусобиқа ман 3 ҳариф доштам. ҳар 3 ҳарифи ман аз давлати Қазоқистон буд ки ҳар 3 онҳоро бо усули лад додани даст мағлуб кардам ва сазори ҷои аввал гаштам. албатта аз ана ҳамин шоҳкориҳо аз ана ҳамин натиҷаҳои баланд ки ҳарф мезанед фикр мекунам ки ин ҳам ба он тамошобин ба он варзишгарони наврасе ки айни ҳол моро тамошо карда истоданд ин ҳам як намунаи ибрат аст. шояд он варзишгарони наврас шояд он нафар он наврасоне ки айни ҳол ин суханҳои шуморо айни ҳол ана ҳамин натиҷаҳои нишондодаи шуморо гӯш карда истоданд ва тасмим гиранд онҳо ҳам ба варзиш машғул шаванд, онҳо ҳам дар оянда яке аз парчамбардорони ватан гарданд. албатта дар ҳақиқат дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта берун аз марзи ватан баромад кардану натиҷаҳои хуб нишон додан, дӯстони азиз, ин кори саҳл нест. барои ин танҳо иродаи қавӣ лозим аст, танҳо сабру таҳаммул, танҳо ана ҳамун мақсад бояд дар назди ҳар як варзишгар бошад ки аз рӯи мақсади гузоштаи худ бояд сидқан амал намояд. мансур одоби намунавӣ дорад, ахлоқи ҳамида дорад, ростгӯ ва ростқавл мебошад. ман аз он ифтихор мекунам ки ман чунин дӯсти бо адаб ва бо
тарбия дорад. соли 2021 ман ба Амирати Муттаҳидаи Араб сафар кардам ва дар он ҷо як бора ду чемпионати ҷаҳон баргузор гардид. Чемпионати ҷаҳони расмӣ ва чемпионати ҷаҳони байни клубҳо баргузор гардид. Дар чемпионати ҷаҳони расмӣ ман сазори ҷои сеюм гаштам ва ман ду рақиби аввали худро мағлуб кардам ва сеюм рақиб ман дар даври полуфинал маро мағлуб кард. Ва дар чемпионати ҷаҳони байни клубҳо ман се рақиби худро мағлуб кардам ва дар даври финалӣ маро рақибам аз давлати Сурия мағлуб кард ва ман сазори ҷои дуюм гаштам. Сабаби ҷои сеюми ман ин буд ки соли 2020 машқҳои ман мавқуф гардид ва ман баъд аз як соли истироҳат дар ин чемпионат хело хуб тайёрӣ надидам ва дар он ҷо дар чемпионати ҷаҳони расмӣ сазори ҷои сеюм гаштам ва дар чемпионати ҷаҳони байни клубҳо сазори ҷои дуюм гаштам. Баъд аз ин ду чемпионати ҷаҳон ман боз ба Тоҷикистон баргаштам ва боз машқу тамринамро зиёд кардам ва баъд аз ду моҳаш ман дар чемпионати байналмилалӣ ки дар Тоҷикистон баргузор гардид иштирок кардам ва сазори ҷои аввал гаштам. Дар ин мусобиқаи байналмилалӣ ки дар Тоҷикистон баргузор гардид аз давлатҳои Қазоқистон, Узбекистон, Қирғизистон, Эрон омада буданд ва иштирок карданд. Ва ман дар ин мусобиқа се рақиб доштам. Якум рақиб ман аз давлати Узбекистон буд ки ӯро ман бо 7-0 мағлуб кардам. Дуюм рақиб ман аз давлати Тоҷикистон буд ки ӯро ман бо усули лад додани даст мағлуб кардам ва дар даври финалӣ рақиб ман аз давлати Тоҷикистон буд ки ӯро бо усули кимура мағлуб кардам ва сазори ҷои аввал гаштам. Ва дар даври финалӣ ҳарифи ман нафаре буд ки дар як толор бо ман машқ мекард. хуб ана ҳамин нафар дар як толор бо шумо машқу тамрин мекард. Мушкил набуд ӯро мағлуб сохтан, чун шумо аз усулҳои якдигар огаҳ будед? Ба ман мушкил набуд, чунки ман дар бисёр мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок карда будам ва таҷрибаи ман аз ӯ зиёдтар буд. сабқати расмӣ дар мавсими нав соли 2022 аз мусобиқоти байналмилалии ҷумҳурии Ӯзбекистон оғоз ёфт. Дар натиҷа варзишкорони мо аз мусобиқаи байналмилалии шаҳри Бухоро дар се низом ги, ноги ва файтинг беш аз 25 медалро ба ватан оварданд. аз ҷумла Мансур Сабуров, Аҳмадҷон Наримонов, Ҷаҳонгир Амиршоев, бародарон Муҳаммад Шуфеев ва Муҳаммад Солеҳ Баротовҳо, Ҷаҳонгир Амиршоев, Фарҳоди Фаррух, Муҳаммад Сангинов ва Фирӯз Музаффарзода ба натиҷаҳои назаррас ноил шуданд. ман бисёр фахр мекунам, ман бисёр шодам ки Мансурҷон устоди хуб дорад. устоди варзиши Мансурҷон Алиҷон Давлатов мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. дастгирие ки Алиҷон Давлатов ба Мансурҷон мекунад беҳамто аст. Мансурҷон бисёр аз мураббииш бисёр эътиқоди баланд дорад ба мураббииш ва мехоҳам ки дар ҷумҳурии мо бисёр мураббиёи монанди Алиҷон Давлатов бисёр шаванд ва бачаҳо дар кӯча нагарданд. ин машқ ин чизи хуб аст ки аз кӯчагардии бачаҳоро боз медорад. Мансурҷон сабаб шуд ки фарзанди ман ба машқу тамрин шурӯъ карда ва оянда мисли Мансурҷон дастовардҳои Мансурҷонро ба даст биёрад. хуб соли 2022 оғози мусобиқаҳои шумо, оғози анамун мусобиқаҳои байналмилалии шумо аз кадом давлат шурӯъ гардид? аз давлати Ӯзбекистон шурӯъ гардид. дар давлати Ӯзбекистон шаҳри Бухоро чемпионати байналмилалӣ баргузор гардид ки дар он ҷо ман аз се низом иштирок кардам. Низоми ҷуҷитсу ги, ҷуҷитсу наги ва ҷуҷитсу файтинг иштирок кардам ва дар ҳар се онҳо сазовори ҷои намоён гаштам. дар се низом баромад кардан барои шумо мушкил набуд? Не, барои ман дар се низом иштирок кардан мушкил набуд.
дар низоми гим ма дар вазни 42 кило иштирок кардам ва се рақиби худро мағлуб кардам ва сазори ҷои аввал гаштам. ва дар низоми наги бошад ман дар вазни 46 кило баромад кардам ва дар ин низомам сазори ҷои аввал гаштам. ва дар низоми файтинг аз сабабе ки дар вазни ман ҳариф набуд, маро ба 56 кило монданд ва ман дар ин низом сазори ҷои дуюм гаштам. мансур, хуб мегуфтед ки дар ин мусобиқа қабл аз ан ҳамин сафар омадан ба ин мусобиқа ҳамоишҳои таълимию тамринии шумо дар куҷо сипарӣ шуд ва муддати чанд рӯз омодагӣ дида бурдаед? пеш аз ин мусобиқа ман бо мураббиам Алиҷон Давлатов хеле хуб тайёрӣ дидам ва дар ин мусобиқа сазори ҷои аввал гаштам. ва ҳамин тайёриҳо сабаб шуд ки ман дар ин мусобиқа 2 то ҷои аввалро гирифтам ва 1 то ҷои дуюмро. хеле хуб, албатта ин ҳам як натиҷаи бисёр калон аст ки дар як мусобиқа дар се намуд, яъне дар се низом баромад кардану боз ҷойҳои аввалро гирифтан, фикр мекунам ин ҳам бисёр як натиҷаи хуб аст ва ин аз он шаҳодат медиҳад ки пайваста ба машқу тамрин шумо машғул ҳастед, пайваста бо мураббии худ Алиҷон Давлатов ҳамоишҳои таълимию тамриниро дуруст ва дақиқ мегузаронед ва албатта имрӯз шумо шоҳиди анҳамин натиҷаҳои баланд шуда истодаед. ва баъдан ман ба ватан баргаштам ва боз машқу тамринро сар кардам ва дар чемпионати кушоди шаҳри Душанбе иштирок кардам ва сазори ҷои аввал гаштам. дар вазни 42 кило ва дар вазни 46 кило рақибони ман аз давлатҳои Тоҷикистону Узбекистон буданд ва ман ҳамаи ҳарифонамро мағлуб карда сазори ҷои аввал гаштам. мансур, мусобиқаи байналмилалӣ дар қаламрави кишвари азизамон баргузор гардид, яъне AGP Tour. хуб, дар ин мусобиқа баромад кардед, сазори ҷои аввал гардидед. барои шумо иштирок кардан дар мусобиқаи байналмилалӣ, чун дар ватани худамон баргузор шуд, дар ин ҷо баромад кардан осон аст ёки берун аз кишвар? барои ман дар Тоҷикистон иштирок карда осонтар мебошад, барои он ки мо ба ҳеҷ ҷо сафар намекунем, дар ҳамиҷа тайёрӣ мебинем ва мухлисои мо зиёд дастгирӣ мекунанд ва барои мо дар ватанамон осонтар мебошад. мехоҳам ки бисёртар ҳамин мусобиқаҳои байналмилалӣ дар давлатамон бисёртар шавад. тавре маълум аст, Мансур Сабуров хонандаи литсеи инноватсионӣ аст. номбурда дар муоиса ҳам намуна мебошад. аслан дар таълимгоҳ ба истиснои Мансур боз ашхосе ҳам ҳастанд ки ҳунарашонро дар майдони набард аз рӯи дигар навъҳои варзиш бо муваффақият санҷиданд. шуғли дӯстдоштаи Мансур на фақат варзиш, балки хондану аз худ намудани забонҳои хориҷӣ низ ҳаст. бо ҳаваси баланд машқу тамрин мекунад, дар хонишам бо ҳаваси баланд мехонад. шабҳо мешавад ки китоб дасташ ба мехонад. бисёр чизҳое ки нафаҳмад ба модарам муроҷиат мекунад ё ба ман муроҷиат мекунад ки ҳамин чизро ба ман фаҳмонда диҳед. ҳамчунчиқа ки ба хонишам ва шавқи зиёд дорад. Мансур дар соли 2020 дар Хуҷанд мусобиқа рафта будем. Дар он ҷо ҷои аввалро ишғол карда дар тарзи брас гирифт. Баромадаш ба ман хеле маъқул шуд. аз он лаҳза ман ӯро ҳурмат мекунам ва фахр мекунам ки ин хеле дӯст дорам. соли 2021 федератсияи ҷуҷитсу ва раёсати кор бо ҷавонон меҳнатҳои маро қадр карданд ва ба ман шаҳодатномаи номзад ба устоди варзиш доданд. аз гирифтани шаҳодатнома рӯҳияи ман зиёд шуд ва ман боз ҳам ҳавасманд гардидам. мансур, дар бобати машқу тамринҳо хеле суҳбати ҷолибу шавқовар доштем. фикр мекунам тамошобинони мо ҳам аз шунидани ана ҳамин корномаи варзишии шумо ба худ як чизе гирифтанд ва мехостем акнун дар бобати
таҳсил дар мактаб шунавем. таҳсил дар мактаб чӣ гуна аст? Чӣ гуна таҳсил мекунед? оё машқу тамринҳои шумо ба хондани шумо монеа эҷод намекунад? ман дар литсеи инноватсионии шаҳри душанбе дар синфи ҳаштум мехонам. машқ барои ман ҳеҷ монеа эҷод намекунад. хуб, бештар шумо ба кадом фанҳо таваҷҷӯҳи зиёд доред? кадом фанҳо бештар ба шумо писанд аст? аз ҳама фани дӯстдоштаи ман ин фани забони хориҷӣ мебошад, яъне забони англисӣ. дар мактабам ман дар бисёр олимпиадаҳо аз фани забони англисӣ иштирок кардам ва сазовори ҷойҳои намоён гаштам. чӣ гунае ки пешвои миллат дар паёми худ ироа карданд ки ҳар як шаҳрванд бояд на кам аз 2 забон бояд омӯзад. бинобар ин ман кӯшиш мекунам ки забонҳои хориҷиро аз худ кунам. хотиррасон мекунам ки дар вақтҳои холигиам ман ба шиноварӣ машғул мешавам, барои он ки шиноварӣ барои саломатӣ хеле хуб мебошад. хуб, ба тамошобинон чӣ маслиҳат медиҳед? ба он нафарон, ба он дӯстоне ки айни ҳол шуморо тамошо карда истоданд? ман ба тамошобинон тавсия метиҳам ки ба варзиш машғул шаванд, чунки варзиш гарави саломатист. орзу дорем ки бозам тамринҳои зиёд шавад, бозам машқҳои онҳоро дар ин самт зиёд кунем, бозам сатҳи мусобиқаҳои беруни аз кишвар зиёд кунем, чунки мо дар ҳамин соли 2022 дар хитой бозиҳои осиёӣ ба нақша гирифта шуда буд ки мутаассифона аз сабаби пандемия ба таваққуф гузошта шуд ва ин мусобиқа дар соли 2023 гузоштанд ва мо боз аз ҳоли ҳозир боз нақша гирифтем ки ҳамин сатҳи мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонии расмиро зиёдтар кунем, тавонанд ки варзишгарони узви дастаи мунтахаби мо холҳо ба даст оранд ва рохатҳо гиранд ва тавонанд ки дар ин бозиҳои осиёӣ, бозиҳои ҷаҳонӣ ва бозиҳои толорҳои пӯшида ва дигар бозиҳое ки арсаи байналмилалии созмонҳои байналмилалӣ эътироф шудааст, тавонанд ки дар он ҷо сазовори медали тилло гарданд. воқеан яке аз омилҳои муҳими пешрафти ҷомеа тарбияи дурусти фарзанд ба шумор меравад. дар ин амри хайр нақши оила ҳамчун ниҳоди боэътимод ниҳоят муҳим мебошад. агар оила ба тарбияи фарзандон эътибори ҷиддӣ дода онҳоро солиму солеҳ ба воя расонад ва дар ташаккули шахсияташон дар хонавода аҳамияти зарурӣ диҳад, чунин фарзанд дар ҷомеа ҳатман мавқеи худро пайдо карда боғи падару модар мегардад ва нафъаш ба падару модар ва кишвар зиёдтар мерасад. умед аст ки ин дастовардҳои арзишманди қаҳрамони барномаамон аввалину охирин набуда, балки идомадиҳандаи фатҳи музаффариятҳо дар корномаи варзишиаш хоҳад шуд, зеро мақсад дорад то дар бозиҳои осиёӣ аз рӯи ҷиу-ҷитсу шарафи варзиши тоҷикро муаррифӣ намояд.